Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ки ҳамагитон хуб ҳастед. Хубии шумо орзуи ҳамешагӣ ман. Тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро айн ҳами широи магазин сар мекунем. Ман кӯдакай ҳами шири магазин додум, на ина якай додумша. Вақте ки вай бурдем, кӯдака 1 моҳа шид, духтур бурдем, вес кашидемша, бигем, килош вай буромад. Кило кашидем, килош кам буромад. 200 грамм, бигем, вес гирифтай кӯдак. Баъдан духтуро гуфтанд, ки шири магазин тиен ша. Ҳар як шири модарша хӯрдан, баъди шири модар хӯрдан ҳамин шири магазине тиен. Баъдан мо ҳамин нана гирифтаю шири магазина додем. Баъд нигоҳ кунед, дӯстони азиз, шири магазин рақами 30-да як қошиқ медодиянд. Ман намедонистам, нафаҳмидам ҳамира. Духтур омада, нафаҳмидам, ҳами шири магазин те гуфт, тамом. Баъдан хона омад, ма дар рақами, бигем, ҳами 30-да як қошиқ бояд андозем, ман 1,5 қошиқа андохтум. Ҳами хеле карда кӯдака шикамша ман сахт кардам. Кӯдаки бечора азоб кашид. Баъд гиря мекунад, зур мезанад, гиря мекунад. Духтур чанд бор духтур мебарем кӯдака. Духтур бурдем, гуфт, ки шир нафоридаша, дига шир теша. Ҳам шири модар медодам, ҳам шири магазин. Гуфтанд, ки ширш нафорида, ягане дига шир харед. Хай, баъдан мо шири и нана, бигем, исмондему як бор, ду бор дода будем, ира надодем. Дуюм бора шир ира харидем. Инаи коробкаи савза, бигем, ина номаш нестажина чи ҳамон. Хулоса, ира додумша, и шикамша савзова кард, дӯстони азиз, шиками кӯдак сабз шид. Ирам ва вақте ки ира доданда, уже фаҳмидум, ки кӯдака дар ҳами 30 як қошиқ медохтай, дар 60 ду қошиқ. Ҳами вая, бигем, шири магазина бо ровно карда, хушрӯ карда медохтай, на кам, на зиёд, кӯдака зарар мекарда. Тарзи тайёр карданша ёд гирифтум. Баъд да анаи коробка додан фаҳмондан, да иш ба тарзи тайёр кардана ёд гирифтум. Хулоса, ирам нафоридакша, и қадодем, нафоридаш. И ҳозир коробкаш холияй, тамошобини азиз. Ман ширша да ҷиянам додум, духтари додарам да, вай амхалӣ мехӯрда. Нав буд, ҳайф наша гуфта, кӯдака додумша. Як бор мо ё ду бор кӯдакай ҳами додем, шикамша савзова кард. Бо духтур рафтем, духтур гуфт, алиш кунед, иам намеша. Хулоса, и шира мо алиш кардем, тамошобинони азиз. Баъдан додем анаи шир, ина нан тройной комфорт гуфтанд, ти и тройной комфорт додем. И соз кард шикамшаву, шикамаш сахт не, нормальный, бо ҳамиам сабз даруни кӯдак. Баъдан духтур гуфт, ки ирам нафорид кӯдак да, гуфтак, вай кини, ҳамун нани якумгира теша кани, чӣ ха мешава, якум бор додагира. Баъд ира хай мо полный додем, и тамом шуд, ира ҳамаша кӯдак хӯрдак, тамом кард. Баъд анаи шири ҳамин нани якума бо додемша. Ҳозир ҳамин нан қати кӯдак, бигем, вай шудиста, хӯрдеста, калон шудиста. И ҳозир нағзи тарзи тайёр карданша ёд гирифтум ҳамаша. Ҳамин нағз будай, просто якум бор ман ира натонистам тайёр карда, кӯдака шикамша сахт кардам. Намедонистам, рости, чизе ки намедонам. Ҳавай ман як ҷоша нахондам, ки иҷода ҳамхелиё нависагӣ, мисол, сарфам нарафтам. И видеоро барои чӣ гуфтестам, тамошобино? Ягон одаме ки ранги ман намедона, барои ҳамо гуфтестам, барое ки ман худам намедонистам. Охи гапа ростиш, чӣ бай кунам, намефаҳмидам ша ия чӣ хел тайёр мекунам. Баъд ёд гирифтам. Ҳозир ҳамира, ой, ҳозир ҳамира додестем, нағза шиками кӯдакам, кӯдакам тарбузбала шид, на ами форидестеш. Ҳозир ай ҳамин нан. Хулоса, мо кӯдака додестем, тамошобинони азиз. Кӯдакча уҷа бозӣ дорам, ман видео кардестам, шикамаша сер кард, навай хохест. Кӯдаки мо 2 моҳа шуд, 2 моҳара буд кард, 3 моҳагӣ рафтеста. Хулоса, ҳами хел чек мекунем. Дигар рӯзша, бигем, айвай берес, барои кӯдак аймхел чизо харидем. Ози кӯдак акл 3 моҳа шудеста, бигем, ҳамхел чизоро аҳамият медиҳад, бозӣ мекунад. Берам прогулка мебаремша, коляскада кашол мекунем ё ки вайшда колыбельда мемонем, кӯдак вай аҳамият медиҳад, бозӣ мекунад, камтар овозам дорад. Ина хеле чизош ҳаста, маҳкам кунаку, да ҳама ҷо мешада бумонӣ. Ина барои кӯдак бозӣ кардан, кроватьшда, колыбельда. Ина арзона, дусаду чанд рублда гирифтем, қимат нестан ино. Баъдан чӣ гирифтем? Зубной щётка ай вай бересидам, вале ҳуй накардам. Инам хеле сета, таърифш карда намедонам. Хеле, хулоса, ҳами ҳуй накардамша. Бо барои кӯдакам хеле бозиша. Иш диге хелайна, инам да колыбель ягон чи кашол мекунед, нигоҳ, вай мекунад, кӯдак бозӣ мекунад ё коляскада. Шучака пасон. Иқа нархошон қимат нест тамошобинони азиз. 200 чанд рубли ам ба фикрам ҳамиқа будам. Вайша фуромӯш кардам да сеноша. Баъдан айрам барои кӯдака, барои бозӣ карданаш китобча бозӣ. Чӣ хел мекунад? Ина тамошобинони азиз, кӯдак вай мекунад. Пешта мемонӣ хел ба шикам ё ки рост бозӣ мекунад, дуруш вай нахали дорони. Кӯдак вай карда нигоҳ мекунад. Ҳар хел суратакош ҳаста. Барои кӯдака. Бозӣ кӯча. Ранг китоб, ҳама суратакош ҳаста. Инам ман барои кӯдаки 3 моҳа адум. Ду чанд карада бозӣ мекунад, хушрӯ. Нигоҳ кунед. Инам барои кӯдаки игрушка бигем. Баъдан ай либосчаакҳои духтария очам заказ кардам барои навероша бигем. Дута келинмон духтарча таваллуд кардам. Баъди келинмон духтар таваллуд кардам. Келини майда ки бигем дуюм духтарша, дуюм фарзандаш духтар. Келини калонимон ду бачаву ака духтарча таваллуд кардам. Семуш духтаримон барои наверошон. Хай ҳуйшон накунем ё меша ин хелиянда ин формачако. Тирамоҳона майдакия Москвада мепӯшона кӯдакашда. Калони Тоҷикистонда. Хай ҳуй кардам бо барои шумо ина мекунам. Ишам хел формачаи ғалсакин. Замок қатия. Надорумошон хеле. Ҳамин либоси тирамоҳонаанда. Размери 74 ба фикрам. Иш ёра очам заказ карда барои кӯдакҳои келинора. Подарка барои наверош. Иш шапкача дошта, баъд иш безамок хеле тугмачаш қади. Баъдан бо ана иш барои бачачаи мо. Вая духтарӣ буда. И вая бачача барои Муҳаммада. Вай келиномон духтарошона вай ном келини майдаки духтарша Нозанин ном кард, калонӣ ва Аниса. Аниса бону вайш. Иш Нозанин. Ай барои бачачаи Муҳаммад. Инам қачи распаковка тамошобинони азиз. Бо як рӯз дигар вай наскиша гирифта будем ягон чи видео да мемонам. Вайошам вай тамошо кунед. Наскиҳои кӯдак майда шид, либосҳое ки гирифта будам, хай ҳамаша то думоҳагира пӯшиду бисёрош бигем дастош ҳамаш чена қадошон майда шид тамошобинони азиз. Қадош да кӯдак уже калта шуда. Кӯдакчаи мо қадш дарҳо баланд шиду вай шида, калта шид бигем. Дасто вайош меша. Инам буд распаковка ирӯзагӣ. Бо вай гирифтагӣ мози вайшам чӣ кунам. Дадаш мошинча гирифта буд, кӯдак да заказ карда буд, ҳозир меёрам. Шумо да нишон медиҳам. Чиза дошта, ирака шавар хуш соз накунам, ман наметавонам. Ин ҳама чизош ёра наёш будаю. Хулоса ҳамаш отдельныян, тамошобинони азиз. Ман инҷа бистам. Ҳамаш отдельный, ёра бояд соз кунанда. Соз шава, бо ман шумо да видео мекунам. Ман ира худам наметавонам соз карда, ина хел чиза дошта. Баъдан бо чия инаиш буда. Ҳозир хичакани бибинам. Дӯстони азиз, хулоса и ҳама ҷош вай буда, ира бояд соз кунем. Ина видиш ҳами хела. Ина ки ҳоли соз нест. Ҳама чизош отдельный, дӯстони азиз, инам хеле буда видиш ина. Ман намедонам ки чӣ хеле соз меша. Ана ин чизош не ки ана хе чизо дошта, ёша ҳамаша бояд соз кунӣ. Инструментҳои дуруша ина. Оҳан поҳанш ё часпондан дар корира коли ҳамаша бо обратно да коробка хушрӯ монум. Шаварам хаднашта соз кунам. Ин аввалиш суратош буда, инам хали мешнеда. Мешнеда ҳамаша чихе часпонданаш. Коғазаш. Инами тамошобинони азиз. Распаковка чеки имрӯза. Чанд қабл видео намекардем, дӯстони азиз. Қати кӯдак майда видео пур шудаги монтаж кардам дар кор. Ин дуруш инам хела. Ина. Ина инструментҳои мондагиш хулоса соз кардам дар кор. Телефонро да болои ҳами мемонам, съёмка мекунам. Штатив ҳаста, инам истаи болои диванда. Ина чизо. Ҳама титпит кардам, аку уборка. Кӯдакча уҷада хоб, колыбельда хобш кардам. Обозӣ кард, хоб кард. Тамошобинони азиз, мошинчаро созиш кардак. Шаварам инам хамишта. Неки оли кӯдаки яксолада ба фикрам. Инай болочакаш бо ҷамъ мешавай хе. Баъд инҷа ваёшам гирён мешавази. Иҷош хе сета музика мезада. Хулоса инам хе. Чиш кардем? Созиш кардем, бо шумо да видеош кардем. Ин болоакша бо хе фора мепӯшонӣ, фора ҷамъ мекунӣ ам хе. Салом подписчикои рӯз ма ай Вайлдберриз кӯдак дар носкича заказ кардам. Ина дидед. Инаш 200 чанд рубл буд, рости нархоша ёдам баромада. Инаш боша 179 қариб ҳами хел. Ана ин носкичакҳои кӯдак уже майда шудан намешаванд ина. Чанд пар носкиҳош уже майда шуди ё дар пош аллакай намешаванд. Бинед иқаки. Кӯдак 2 моҳа шуд, аллакай носкиҳо намешаванд. Почашда майдачаанд. Оли ма суратша дар видео мемонам, чӣ хел дар почаш хе майдаҳанд ино. Хай хела пӯшид инора, уже майда шуда, тамом намешавад дига почаи кӯдак. Айёро оз мекушоем, мебинем. Оз кушоемша. Просто як дастхати камтар кунем. Кушодем. Оз мекунем. Нигоҳ кунем. 5 пар ба фикрам буд. Дӯстони азиз, 5 пар. Навистагӣ буд ай 3 моҳа то 6 моҳара ҳамино мешаванд кӯдаки 3 моҳа то 6 моҳада. Гирифтам, анаиша ози мекушем. Дуюм халива панҷтага гирифтам. Инаш инаш хе. Ман носкича бисёр мепӯшонам кӯдакча. Баъд ана инаш. Носкиҳои кӯдак. Ай Вайлдберриз гирифтем носкиҳои хушрӯча. Вайш пахтагӣ хушрӯ, иш камтар пахтагӣ навистагӣ, лекин пахтаи тоза не, камтар вайшам аст дурушта, ба фикрам синтетика дорад. Ну нағзан, мулоимаки хушрӯ, дурношон ришта надоранд. Даруношон бинед. Камтар ба дастам мекунам, ина дуруш. Дуруш тозаи хушрӯ, риштачош буромадагӣ нест. Ҳамхе. Ишам боша ҳамхе. Носкиҳош майда шудиянд дар пош, бароям калон гирифтем. Хайр, тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷо ба охир мерасонем. Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед.